ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Салом алейкум дӯстони азиз, бародарон, ҳамватанони гиромӣ. Бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси маркази ҳамоҳангсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. дӯстони азиз, мисли ҳар вақта бо шумо дар мавзӯи муҳоҷират суҳбат хоҳем кард. Ба саволое ки шумо дар мавзӯи муҳоҷират ба ман медиҳед ҷавоб хоҳам дод. дӯстони азиз, имрӯз мехостам ба як савол ҷавоб диҳам. Як бародар занг зад ва пурсид, гуфт ки патент дорам, патенти Москва, расман дар Москва кор мекунам, дар рӯзҳои истироҳат метавонам ягон ҷои дигар баром кор кунам, яъне подработка кор кунам. оё метавонам бо як патент дар ду ҷо се ҷо кор кунам? мехостам ба ҳамин савол ҷавоб диҳам. дӯстони азиз, ин ба ҳама бародароне ки патент доранд ва дар ҳудуди Федератсияи Россия кор мекунед дахл дорад. Агар шумо патенти як вилоятро дошта бошед, фарз кардем патенти вилояти шаҳри Москва, читаре ки мо ҳама медонем, бо патенти шаҳри Москва метавонед дар вилояти Москва ҳам кор кунед ва баръакс, агар патентатон вилояти Москва бошад, метавонед бо ин патент дар шаҳри Москва ҳам кор кунед. Агар шумо расман кор карда истода бошед, фаъолият карда истода бошед, шумо метавонед дар рӯзи бекориятон, ё ки бародарое ҳастанд ки як рӯз кор мекунанд, як рӯз отдих мекунанд, дар рӯзи истироҳатон дар ягон дигар корхона ё ки ягон подработкаи дигар бироед кор кунед. Қонунгузории Федератсияи Россия инро иҷоза додааст, ба як шарте ки подработкатон, яъне дуюм коратон ё ки кори иловагиятон бояд дар ҳамон минтақа ё ки дар ҳамон шаҳре бошад ки шумо патент гирифтаед. Фарз кардем, агар патентатон шаҳри Москва бошад, шумо дар Москва расман кор мекунед ва ягон кори иловагӣ ё ки подработка биромад ё ки дуюм ҷои кор, агар шумо дар он ҷо кор кунед, дуюм ҷои коратонам бояд дар шаҳри Москва бошад ё ки дар вилояти Москва бошад. Бо ки бо патенти Москва метавонед дар вилоят кор кунед, вилояти Москва ва вилояти Москва дар Москва кор кунед. фарз кардем шумо дар Москва кор мекунеду, агар кори иловагӣ ё ки дуюм коратон аз Москвае ки вилояти Москва берун бошад, фарз кардем Тула, Тверь, мисоле ки дигар вилоятҳо, шумо бояд аллакай барои кори дуюматон бояд патенти ҳамон вилоятро гиред. фарз кардем ки якум кори асоситон дар Москва аст, дуюм коратон дар Иваново, шаҳри Иваново, шумо бояд патенти вилояти Ивановоам дошта бошед. яъне ду патент дошта бошед. Патенти Москва барои кор кардан дар ҷои кори асосӣ ва патенти Иваново ки дар ҷои кори иловагиятон кор мекунед. Агар кор дар як шаҳр бошад, дар як минтақа бошад, шумо бо ҳамон патент метавонед дар ду ҷо, дар се ҷо кор кунед. Қонунгузорӣ инро иҷозат додааст. дӯстони, барои ҳамин асоси асос вақте кори асосӣ ба ворид мешавад, аз рӯзе ки патента гирифтед, уведомление мекунед, трудовой договор мекунед, уведомление мекунед ва пули патентро ҳар вақта, ҳар моҳ сари вақт месупоред, то патентатон бекор нашавад. Тамом метавонед дар як шаҳр, дар як минтақа, дар ҷои кори асосӣ ва дар ҷои кори иловагӣ кор ва фаъолият кунед. дӯстони азиз, касе ки чӣ савол дорад, марҳамат, саволотонро дар комментарии ҳамин видео нависед, ҳатман ҷавоб медиҳам. аз паго, дӯстони азиз, худо хоҳад, агар коромо барор гирад, соҳиби телефони нав мегирам, симкартаи кориро 924-944-0206-ро барқарор мекунам ва метавонед аз паго, аз баъди соатҳои 2 ё ки 3 ба ҳамин рақам занг занед, саволотонро ба ман диҳед. боз мисли пештара кор мекунем. ба саволотонро дар макс, ватсап нависед. ҳатман пас аз пардохт кардани ҳаққи хизмат ба саволотон ҷавоб медиҳам ва корро идома мекунем. дӯстони азиз, дар хизмати шумо муҳоҷирон ҳастем. марҳамат, чӣ савол доред, чӣ хизмате ҳаст, муроҷиат кунед. касе ки мехоҳад ки шахсан расман бо ман вохӯраду бо ман суҳбат кунад, марҳамат дӯстон, ба дафтари кории мо ки дар шаҳри Москва, кӯчаи Правсоюз 93А ҷойгирӣ мебошад, марҳамат бед, мехӯрем, суҳбат мекунем, чӣ саволе дошта бошед, ба саволатон ҷавоб медиҳем. дӯстони азиз, бо ҳамин ин видеоро ба этмом мерасонем. То бозид дар видеои навбатӣ.